фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин намудани Ҷунайдулло. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷунайдулло ҳамроҳ Ҳабибулло, муовини фармондеҳи қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 апрели соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон озод намудани Мама Расулзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Мама Расулзода Сайҷафар Мама Расул аз вазифаи раиси суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 апрели соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар давлати Кувайт озод намудани Зубайдзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Зубайдзода Зубайдулло Наҷот бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар давлати Кувайт ва ҳамзамон сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар салтанати Умон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 апрели соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар давлати Кувайт таъин намудани нозири Хусрав. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. нозири Хусрав сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар давлати Кувайт таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 апрели соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар салтанати Умон таъин намудани Зубайдзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Зубайдзода Зубайдулло Наҷот сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар салтанати Умон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 апрели соли 2026.